озодии матбуот, озодии сухан дар маҷмӯъ имрӯз дар ҷомеаи мо таъмин аст. Ин далели бебаҳс аст ва касе метавонад онро инкор кунад, марҳамат биёяд баҳс кунад, далел биёрад, чун мо дар ин самт далелҳои хеле зиёд дорем. Ва қабл аз ҳама ман мехоҳам як нуктаро шаҳр диҳам, ки ҳама гуна озодӣ нисбӣ аст ва он нафароне ки масалан барои озодӣ ки гӯё дар кишварҳои дигар роиҷ буда овидаонашон мешорад, онҳо бояд дарк кунанд ва онҳо ман боварӣ дорам хуб медонанд, ки он озодие ки масалан онҳо мепиндоранду гӯё вонамуд мекунад, аслан як навъ мираж аст. Ин чиза мо бояд дуруст дарк кунем. Ва озодии сухан маънои он надорад, ки ба иззати нафси касе расида шавад. Озодии сухан маънои он надорад, ки матолиби муғризона нашр шавад. Озодии сухан маънои он надорад, ки ҳуқуқи шахси дигар поймол шавад. Ва дар илми ҳуқуқ як ибораи хеле маъмул аст, ки ҳуқуқи ман ҷое оғоз мешавад, ки ҳуқуқи шахси дигар оғоз меёбад. Ва имрӯз барои журналистон, манзури ман журналистони Тоҷикистон аст, ин пеш аз ҳама роҳ надодан ба сӯистифода аз озодии баён аст, ки дар қонунгузории кишварам таври возеҳ инъикос шудааст. Ва барои он ки барои нафароне ки мегӯянд, ки имрӯз барои фаъолияти журналистон мушкилӣ вуҷуд дорад, ман метавонам бо чанд далел ина инкор кунам. Аввалан ҳавасманд будани ҳукумати Тоҷикистон барои фаъолияти муназзаму пурмаҳсули журналистон. Далели аввал ин аст, ки дар ягон давлати олам чунин таҷриба вуҷуд надорад, ки роҳбари давлат бо фармони махсус мансабдоронро муваззаф кунад, ки шумо ба назди журналистон бароед ва ҳисобот диҳед. Хуб, дар ин самтам машкилиҳо мавҷуданд, мо ин эътироф мекунем, вале мушкилӣ аз чӣ манша мегирад? Аз он ки сатҳу сифати баргузории нишастҳои матбуотӣ дар кадом ҳолат аст, ин пеш аз ҳама рисолати сохтории дахл дораст ва то як андоза айби мо журналистон ҳам аст. Яъне ки мо наметавонем ин чиза талаб кунем, дуруст роҳандозӣ кунем. Яъне давлат рисолати худаша ба ҷо овард. Ман тавре гуфтам, ба тасвиб расидани фармоне, ки мансабдоронро муваззаф кардааст, ки ба назди рӯзноманигорон бароянд ва ҳисобот диҳанд доир ва бурду бохт. Хуб, ҷанбаи дигар ин фармони ба истлоҳ 622 аст, яъне дар бораи маводҳои вокуниши шахсони мансабдор ба маводҳои таҳлилӣ ва танқидии воситаҳои ахбори омма. Ин таҷрибаи беназир аст ва дар сурати самаранок истифода шудани ду омиле ки ман зикр кардам, ду фармоне ки аз ҷониби пешвои миллат ба тасвиб расидааст, журналистон метавонанд ҳам обрӯ ва нуфузи худашонро дар ҷомеа боло баранд, ҳам эътимоди аҳли ҷомеаро тақвият бахшанд ва мақому манзалати касби журналистиро яъне ки афзун. Хуб, озодии баён дар Тоҷикистон ду паҳлӯ дорад. Яке паҳлӯи қонунӣ, яке паҳлӯи воқеӣ. аз нуқтаи назари қонунгузории Тоҷикистон баъзе аз кафолатҳо барои озодии баён дода шудааст. вале аз нуқтаи назари воқеият, чизе ки мо имрӯз мебинем ва мушоҳида мекунем, хусусан дар чанд соли охир, вазъи озодии баён дар Тоҷикистон бисёр буҳронӣ аст. муташаннӣ шудани озодии баён сабабҳои объективӣ ва субъективӣ дорад. ман гумон мекунам, ки ба вазъи озодии баён дар Тоҷикистон омилҳои иқтисодӣ, сиёсӣ ва ҳамчунин иҷтимоӣ сиёсӣ низ таъсиргузор ҳастанд. аз ин ҷумла ман гумон намекунам, ки журналистон аз ҷумла матбуоти озоди Тоҷикистон тамоми мавзӯъҳои мубрами рӯзро мавриди баррасӣ қарор доштанд. яке аз сабабҳои ин вазъият, яъне мушкилоти рӯзноманигорон барои баррасӣ кардани мавзӯъҳои мубрами ҷомеа ин маҳдуд будани дастрасӣ ба сарчашмаҳои иттилоот аст. мутаассифона на ҳама вазорату идораҳо барои рӯзноманигорон маводҳои лозима, иттилои лозимаро пешниҳод мекунанд. худи мафҳуми озодӣ мафҳуми мутлақ нест, мафҳуми нисбӣ аст. озодӣ ҳам як ҳадди ҳудуд дорад. як дуюм, мутаассифона журналистҳои собиқ шӯравӣ ки на он қадар журналист буданд, бисёртар тарғиботчӣ, яъне пропагандист буданд, барои онҳо озодии сухан як навъи озодии муборизаи сиёсӣ шуд. ҳар як журналист як равияи сиёсиро барои худ интихоб кард, ҳамаро тарғиб мекард
روی خاطر همون عقیده مبارزه میبود. اون ژورنالیست علاقه ژورنالیست نه، علاقه سیاستمدار است. اگر گپ درباره آزادی سخن باشد، آزادی سخنی که ما داریم عموما روی کنستیتوسیون تاجیکستان، روی قانون‌های تاجیکستان پورا تامین کرده شده است. اون طرفش وجدان ژورنالیست‌ها که این آزادی رو چطور استفاده میبرند، میترسن یا نه، پاره میگیرن یا نه. از همه ما پیشینه نیست که خیلی عموما تاجیکستان دولتی خرد است و وقتی که یک کس را تنقید کردنی میشوی، البته با واسطه یک کس، احتمال با واسطه خویش و تبارت، احتمال با واسطه همکارسانت التماس میکنن که همون مواد را جایگیر نکن. اون طرفش وجدان ژورنالیست که هم مواد جایگیر میکند یا نمیکند. برای همون اون چیزهایی که میگیم در تاجیکستان بعضی وقت فشار میآورند، او فشار قانونی نیست، این فشار از ترس خودی ژورنالیست است. وقتی که خود سنزور کنی سر میشود، این بدبختانه تاثیر منفی میرساند عموما به ژورنالیستیکا. آزادی سخن در ژورنالیستیکا این آزادی سخن در طب است. وقتی که طبیب فرض کرده گرده شما رو تحقیق میکند و میگوید که در گرده اتون سنگ است، شما نباید خفه شوید از طبیب، شما باید گرده اتون رو معالجه کنید. وقتی که ژورنالیست یک کمبودی جامعه رو بگید، جامعه هم نباید از ژورنالیست خفه شود یا شخصی منصبدار یا عنوان اداره دولتی یا غیر دولتی.